қиссаи чордарвеш идомаи гуфтори хоҷа сагпараст. қисми дуюм. Озодбахт мегӯяд: эй дарвешон, иттифоқо яке аз миршикорони ман, ки аз шикор мегаштааст, гузораш ба он макон меафтад. Мебинад, ки хоҷа ва хоҷазода ва дигарон дар саропарда нишаста суҳбат мекунанд. Вай ҳайрон мешавад, ки оё онҳо кӣ бошанд? Подшоҳ ҳеҷ яке аз амиронро ба сафар нафармуда буд. Ба тозагӣ омадани ягон элчӣ ҳам маълум набуд. Бинобар он шотири худро барои хабар гирифтан мефиристонад. Шотир вақте ки ба чодари тиҷҷор мерасад, хоҷа ӯро ҷеғ зада аз аҳволи хоҷааш мепурсад.